ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монданро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктаи мо шумост. дар имрӯза видео хона, замин ва чанд квартираи фурӯшӣ ҳастад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо як дона лайк монед, бобошад навори имрӯзаро сар мекунем. якум хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара 402. 8 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. об ва светаш постоянӣ мебошад. документош 100% аст. хонаҳо ремонт дорад. мактаб дар наздикиш аст. нархаш 95000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротонро дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегзарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 34-ум микрорайон, 3 комнатаи квартира дар 10-ум ошона қарор дорад. 100 метри квадратӣ новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш постоянӣ мебошад. документош 100% аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 320000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, 2 сотиқ заминай хона дуошонага, 5 дар хона ҳаст. об ва светаш постоянӣ мебошад. документош 100% аст. канализатсияам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. фақат медарои зиндагӣ мекунӣ. мактаб, масҷид дар наздикиш аст. нархаш 420000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, 2 сотиқ заминай хона дуошонага, 4 дар хона ҳаст. об ва светаш постоянӣ мебошад. документош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо евроремонт бо ремонти замонавӣ таъмин аст. фақат медарои зиндагӣ мекунӣ гуфтагиҳои соҳиби хона. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 495000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. видеоро то охир тамошо кунед. лайк монданро фаромӯш накунед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, дукомнатаак квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 48 метри квадратӣ. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш пастаяне мебошад. документ ҳам дорад. хонаҳо ремонт дорад. хонаро бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 190 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо дар пеши хона савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор аниқ бошен, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, пушти бозори Гипразем. яккомнатаак квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 32 метри квадратӣ. новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. полаш ламинат. об ва светаш пастаяне мебошад. документош 100%. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 140 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошен, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошен, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. айгуҷо хона ёвем, айгуҷо мошин, айгуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ бошад. шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикрҳои шуморо мехонем. айгуҷое ки шумо гуфтен, мо ҳамуҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед. дар видео лайк монед. видеоро падилиса кунед. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед. чанд қайд дастгирии шумо бисёр шуд. иншоалло мо видеоро зуд бовардан мегирем. шумо моро дастгирӣ кунед. фикротона дар комментария нависен. айгуҷо хона бошад, айгуҷо замин, айгуҷо квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ бошад, арзонош, шумо фақат дар комментария нависен. мо айгуҷое ки шумо гуфтен, мо ҳамуҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. лайк мондан, обуна шуданро фаромӯш накунед. хай дӯстони азиз, ҳама саломат бошен. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.